табиат бародаро табиата нигоҳ кунед чхел боду ҳавои хушрӯ чхел сабзадамаш ира кӯи ака ашур меган ина картошкош ина картошка дора иҷада ине ҳама чиза дора ине тақати умадаги ина ҳа границаша ҳамаро маҳкам хушрӯ фасон алафави бародаро иҷа боғай боғ дарахтоша нигоҳ кунед боға нигоҳ кунед шумо ина тути хизралишу меган алафа бинед шумо бародаро алафа нигоҳ кунед ин чанд солаҳоро тарёд надорад тоҷикистон чи ҳамин минтақаи ҳамадонӣ и ҳаворо би боду ҳавои хушрӯро би зағерам ҳаст нишонту метавонед ана ира нафас ана ира гуфтаем чи ки обу ҳаво меномад ина картошко ина ира зағер меган ина бачаҳо зағера бинед баша алаф дравидесазидестем шумо инҷо алафҳоро нигоҳ ки чихел дравидан хушрӯ хуб ина андақҳоро ҳамара як гурӯҳ ҳоҷӣ кандагия ина бачаҳо нигоҳ кунед гов потна москва будагӣ